بسم الله الرحمن الرحیم. امام احمد بن حنبل رحمه الله می‌فرمایند: بئس قوم الذين لا يعرفون الله حقا الا في رمضان. چی می‌فرماید امام احمد بن حنبل؟ میگه بدترین قوم، پسترین قوم همون قوم هستند که الله مهربان، الله قادر توانا را، الله رازق، الله رؤوف الرحیم فقط در رمضان میشناسند. یعنی فقط در رمضان عبادت اطاعت الله انجام میدهند. وقتی که رمضان خلاص شد یا دیگر خلاص، دیگر باز به همه عملهای پیشینه باز میگردند. به پیش یکی از دوستان الله گفته شد هر قومی که عبادت میکنند الله را در رمضان چی میگویم برای اونها؟ اما قومی که فقط در رمضان میبینی فقط در مسجد هستند، در صف پیش هستند، در عبادت هستند، بسیار شاکر و ذاکر هستند، عابد هستند، یعنی عبادتکار. برای اونا چی میگویم؟ با تقوا میشن، چقدر پرهیزگار میشن، اما رمضان که برآمد باز به عادتهای بد پیشینشان باز میگردند. گفتن شخص صالح، شخص نیکوکار، شخصی از الله میترسیدگی همون شخصی است که الله در تمام سال یک خیل میشناسد، چی در رمضان و چی در غیر رمضان الله یک خیل عبادت میکنند. عبادت رمضانش از غیر رمضانش فرق نمیکند. شاعر میگه که مسلمانا مسلمانی کجا شد؟ مسلمانا مسلمانی کجا شد؟ ایمانداری و دینداری کجا شد؟ کجا شد اتحاد قوم دوستی؟ در همه یک ماه به الله یعنی وعده دوستی بستی، عهد دوستی بکردی به الله. کجا شد اتحاد قوم دوستی؟ رمضان رفت، نماز خانها کجا شد؟ رمضان رفت، میگیم باز همون 4 نفر در مسجد، دیگه نفرهایی که پیش در رمضان زیاد می آمدن و صفای اول و دوم میگرفتن، زیاد کوشش میکردن، دیگه پیداشون نمیکنیم. کجا شدن دیگه؟ شبلی الله از او راضی باد، او را رحمت کرده باشد، میفرماید شخص از امام شبلی پرسید، پرسان کرد کدام عمل در ماه رجب یا که شعبان بهتر است؟ یعنی همین وقتی که ماه رجب میدروید و ماه شعبان میآید بعدش ما کدام عمل انجام دهیم برای ما بهتر و خوبتر است، افضلتر است؟ و امام شبلی چی گفتند؟ ربانی باش، ربانی باش، نه رجبی و نه شعبانی. ما مسلمان ها در واقع باید رمضانی نباشیم، ربانی و رحمانی باشیم. باید که در رجب شعبان و رمضان عبادتامون زیاد باشه، بعد رمضان در شوال ببینیم که همون 180 درجه باز دیگر طرف گشته نمیشه. حسن شیخ حسن بصری الله رحمت کرده باشه بزرگوار گفتند الله برای هیچ مؤمن، برای یگان بنده یگان عمل در یگان وقت معین، یعنی تو یگان وقت معین نمونده که تو فلان وقت معین عبادت کنی خلاص نه. و میگه فقط اون چیزی که الله به یک روز معین او را قرار داده اون مرگ است که انسان تا یک یعنی وقت معین شده حیات انسان باقی گذاشتگی است که همون روز آمد دیگه از دنیا میره. اما در مسئله عبادت انسان شبم باید عبادت بکنه، روزم باید عبادت بکنه، در کارم باشه باید عبادت ذکرش انجام بده، در هر کجا در هر کار مشغول باشه، در هر منطقه باشه فرق نمیکنه، در هر مشکلاتی که باشه فرق نمیکنه، در هر نعمتی که باشه فرق نمیکنه، چه در نعمت باشه چه در نقمت باشه، چه در امتحان ابتلا باشه چه در صبر و مصیبت باشه، چه در بایگری و پولداری و مالداری باشه، فرق نمیکنه. انسان باید عبادت الله همچنان انجام بده که یعنی فرق نگذار بین این عبادت و اون عبادتش. وقتی که میگه Рамазон халос шуд, тамом шуд, боз мавсимҳои дига аст. Аслан Рамазон худ як мавсиме ҳаст, ки дар ин моҳ ҳосил ҷамъ мекунем. Мисле ки кишт мекардагӣ деҳқон дар замини худ гандуму зироату ё ки боғу ҳар кишту зироату ҳар боғе ки парвариш мекунад, як муддати муайян ӯро ҷамъш мекунад, мегирад. Ҳам дар ин Рамазон ҳам бандаҳои Аллоҳ зиёд кишта ҷамъ карда гирифтану чанд рӯз дигар мондааст, кӯшиш кардастем, ки аз ин замини Аллоҳ кишту зироати худ барои охирати худ ҷамъ кунанд. Аммо баъди Рамазон зиёд аст боз хайрову зиёд аст боз ибодатҳое, ки инсон анҷом медиҳад. Нагӯяд, ки дигар Рамазон тамом шуд, ман чӣ кор бикунам? Ва мега, агар инсон воқеан инсони муъмини ҳақиқӣ бошад, намозҳои панҷгона ин як беҳтарин фазл аст, амри Аллоҳ аст. Бар ҳар як мусалмони оқил, болиғ фарз аст, ки ба ҷо биёрад, анҷомаш бидиҳад панҷ вақт намоза. Ин як беҳтарин кишти охират аст. Ва дигар ин ки намоз як ибодате ҳаст, ки мега аввалин чизе, ки Пайғамбар с салам гуфтанд, аввалин ҳисобе, ки банда гирифта мешавад рӯзи қиёмат, ин намозаш аст. Агар намозаш хуб боша, намозаш холисонаву содиқона, ба ихлос, ба муҳаббат анҷом дода боша, дигар амалош хайр аст. Рӯзи қиёмат барои ӯ зиёд зиёд чи аст? Бурдборию пирӯзӣ аст ба хотири намозаш хуб будан. Ва мега, банда бо ин намозаш дар назди Аллоҳ меистад, рӯзи қиёмат рост меиставу ҳисобу китоба ҷавоб медиҳад. Ва гуфтанд дигар Расул Акрам саллаллоҳу алайҳи васаллам, ки аввалин чизе, ки аз ҳаққи Аллоҳ банда пурсида мешавад дар рӯзи қиёмат, ин намоз аст. Ин амале ҳаст, ки байни бандаву Аллоҳ аст. Аммо аввалин чизе, ки аз ҳаққи бандаҳо пурсида мешавад, хуни рехта аст. Ҳар як инсоне, ки чӣ худа муъмин ҳисоб мекунад, чӣ худа муваҳҳид ҳисоб мекунад, чӣ яъне ба фикри худаш, яъне як хизмате карда, хун як мусалмона мерезона, дар рӯзи қиёмат аввалин чизе, ки аз ҳаққи бандаҳо ҷавоб медиҳад, хуни рехтаи нафарҳои бегуноҳ аст. Ҳар як хуни рехташда, он рӯзи қиёмат рангаш ҳамун ранги хун мехеза шаҳид ва гӯш бӯи мушку анбар мекунад ва он домангири ин банда мешавад ба хотири ноҳақ хунира рехта додад. Бисёр вазбин аст. Хуб, мега, рӯзи маҳшар ки ҷон гудоз бувад, рӯзи маҳшар ки ҷон гудоз бувад, аввалин пурсиш аз намоз бувад. Пас накун дар намозҳо тақсир, дар намозҳо кӯтоҳӣ накун. Намозро дуташа бухонӣ, сеташа нахонӣ, сеташа бухонӣ, як дуташа нахонӣ, бигӣ бисёр хаста ҳастам, бисёр монда ҳастам, ҳозир вақт надорам. Пас накун дар намозҳо тақсир, то дар он рӯз бошадат тавфиқ. Дар он рӯз ин намози хондагӣ даста бигираву кӯмакат бикунад. Вақте ки мега Рамазон тамом шуд, ин рӯзае, ки беҳтарин рӯзҳои сол буд, ки ин як моҳ инсон дигар тамоми умр агар рӯза бигира, агар як рӯз қасам хӯрда боша, савобу фазилати аҷри ина дар намеёбад. Вақте ки Рамазон тамом шуд, боз рӯзаҳои нафлӣ ҳаст, рӯзаҳои шашгонаи баъд аз Рамазон, рӯзаи моҳи Шаввол аст, ки Расулуллоҳ саллаллоҳу алайҳи васаллам фармуданд: «من صام رمضان ثم أتبعه ستا من شوال غفر له ما تقدم من ذنبه كان كصيام الدهر». Ҳар касе ки, ҳар инсоне ки моҳи Рамазона рӯза бигира, баъд аз он 6 рӯз аз моҳи Шаввол рӯза бигира, мисли рӯзаи яксола аст, ҳисоб меша барои ӯ. Ира фазилата бубинед. Ё ки дигар ҳадис дар бораи ашри Зулҳиҷҷа, ки баъдаш иди Қурбон меша, рӯзаҳош фазилати зиёд дорад. Ё ки дигар ҳадис, Пайғамбар с салам мегӯяд, ки «من صام يوما في سبيل الله باعده الله عن النار 70 خريفا». Ҳар шахсе ки як рӯз холисона аз рӯи эътиқод рӯза бигирад дар роҳи Аллоҳ, Аллоҳ рӯи ӯра, ҷасади ӯра 70 сол аз дузах дур мегардонад барои як рӯз. Бубинед, ки чӣ қадар фазилатҳову аҷрҳо барои одаме, ки рӯзаи нафлӣ мегирад, Аллоҳ омода кардааст. Вақте ки ин шабҳое, ки мо қиёми лайл мекунем, як соату 2 соат, дӯстон рост истода, чӣ пир ҳастанду чӣ ҷавон. чӣ яъне хаста ҳастанд, чӣ бемор местанд, намоз мехонанд аз рӯи имондорӣ, аз рӯи ки Аллоҳи зулҷалол ба сабаби ҳамин қиёми лайли мо гуноҳҳои моро мегузарад ва моро дар рӯзи қиёмат аҷру савобу подоши зиёд ваъда карда. Боз ин ки тамом шид, дар ғайри Рамазон боз қиёми лайл аст. Ҳар шаб ки бандаи муъмин мехезаву 2 ракат намозо мехона, Аллоҳи мутаол мегӯяд дар сеяки шаб ки боқӣ мемонад ба осмони дунё мефурояд, мегӯяд ки ки аст аз бандаҳои ма ки дуо кунад ки дуоша қабул гардонад? Ки аст он бандае ки масъалат аз ма як чиз бипурса, пурсиданша битиём, ҳарчи ки аз ма мепурсад? Ки аст он бандае ки аз ма талаби мағфирати гуноҳош, бахшиши гуноҳош мекунад, гуноҳоша бубахшам? Ина фазилати ин 2 ракат намози шаб ки дар Қуръон дар чанд ҷои Қуръон зикр шуда. Астағфируллоҳ, кану қалилан мин аллайли ма яҳҷаун, камтар буд ки шаб онҳо чӣ хоб мекарданд. Ва дигар мегӯяд астағфируллоҳ, татаҷафа ҷунубуҳум ани лмадоҷиъи ядъуна раббаҳум хавфан ва тамаъа, паҳлӯҳошон аз ҷойгоҳи хоб, аз рахтхоб боло мешаванд, Аллоҳ дуо мекунанд, ибодат мекунанд аз рӯи тарси дӯзах, аз рӯи тарси азоби Аллоҳ ва аз рӯи раҳмати Аллоҳ, аз рӯи бахшиши Аллоҳ, аз рӯи яъне умед доштан ба раҳмату ҷаннати Аллоҳ. Аллоҳ онҳоро дар Қуръон зикршон кард, васфи онҳое ки қиёми лайл мекунанд. Ва мега вақте ки садақа тамом шуд, яъне дар Рамазон закоти фитр метиҳанд дӯсто, вақте ки ин тамом шуд, боз унҷа ҳаст закоти моле ки инсонҳо тиҷорат мекунанд, инсонҳое ки молшон, пулшон, тиллошон, нуқрашон ба закот расида, нисобшон чӣ гӯсфанд доранд, чӣ гову шутур ба нисоб расида, дар роҳи Аллоҳ закоти мол метиҳанд, ки ин баъд аз намоз, бо намоз дар ҳар ояти Қуръон ки намоз зикр шавад, закот ҳам зикр мешавад. Ҳар ҷое ки мебинӣ дар аксар оятҳое ки намоз зикр шуда, баъдаш закот зикр шуда. Ин закот ба хотири пок шудани молшон, ба хотири яке аз рукнҳои асоси ислом анҷом додан ки метиҳанд, инҳоро дар баъд аз Рамазон барои онҳо чи ин шонси хуб аст ки закоти молшон метиҳанд. Ва дигар садақаҳои чи аст? Нофила аст зиёд барои камбағало, бео, бечараву ятиму мискинову дармондао. Хоб, ва мегӯяд пас бидон эй бандаи муъмин ки сифоти бандаҳои Аллоҳ ки дар ҳамаи амалҳо мудовамат мекунанд, ҳамеша ибодат мекунанд, ҳамеша амалҳои солиҳа анҷом медиҳанд. Ва мегӯяд барои онҳо чи аст? Аллоҳ дар Қуръон ибодаткороро, онҳое ки намоз мехонанд, гуфта валлазина ҳум ала салатиҳим доимун валлазина ҳум ала салаватиҳим юҳофизун. Онҳое ҷаннат мерос мебаранд ки ҳамеша дар намоз буданд доиман, онҳое буданд ки ҳамеша дар 5 вақт намоз мудовамат мекарданд, яъне ҳамешагӣ анҷом медоданд 5 вақт намозро бо қиёму рукӯъу саҷда. Хоб, шоир чӣ мегӯяд? Паёми холиқе бишнав, паёми холиқе бишнав, ба дини Мустафо биграв, туро дод аз ҳаёти нав, саҳаргоҳон ба масҷид рав. Намози ҳақ чу 5 омад, 5 вақт аз ҷониби Аллоҳ намоз фарз шид. Намози ҳақ чу 5 омад, ба муъминон чу ганҷ омад. Мисле ки як сандуқ тилло дода бошӣ, мисле ки як чамадон доллар дода бошӣ, ойро дода бошӣ барои ӯ. Ба муъминон чу ганҷ омад, ба нодон ҳамчу ранҷ омад. Хушшон намеояд намоз бихонанд, як нафаре ки танбал ҳастанд, хаста аст, мегӯяд ман фардо мехонам, пас фардо мехонам, пагоҳ мехонам. Ба нодон ҳамчун ранҷ омад, саҳаргоҳон ба масҷид рав. Намозе гар қазо дорӣ, саҳар бархезу бигзорӣ. Агар рафту инсон аз рӯи хоб буд, аз рӯи аз кор омадӣ, хаста будӣ, ки дидӣ ки вақт рафт, саҳар бархезу бигзорӣ, бикун бо даргаҳаш зорӣ. Мегӯяд Аллоҳ дуо гузорӣ кун, саҳаргоҳон ба масҷид рав. Намозатро макун пеша, қазо накун намоза. Намозатро макун пеша, мазан бар пои худ теша. Мисле ки дар пои худат як табар зери пои худат калта кардӣ. Халик Паёмбар саллаллоҳу алайҳи васаллам гуфтанд ки ман фататҳу салатул аср факааннама вутира аҳлаҳу ва молаҳ. Ҳар касе ки намози аср аз ӯ фавт шид, рафт, гӯё ки аҳлу молшо аз даст дод. Мазан бар пои худ теша, бикун аз маргат андеша. Аз маргат андеша ки шояд ин намоз аз даст биравад, дигар ба намоз нахезӣ. Ҳазорон ҳазор одам шаб хоб мераванд, субҳ мурдашон аз хона берунанд, ҳазорҳо одам аз хона сафар мераванд, мурдашон хонашон медуранд, ҳазорҳо инсонҳо дар як кор дига машғул ҳастанд, ки дар ҷои коршон қалбшон аз кор мемонаву яъне реҳлат мекунанд ба ибодат. Бигум намозе гар намозатро макун пеша, мазан бар пои худ теша, бикун аз маргат андеша, саҳаргоҳон ба масҷид рав. Аё эй Саъдии хушхон, чӣ хуш хондӣ ту Қуръонро, ато кард даст имонро, саҳаргоҳон ба масҷид рав, саҳаргоҳон ба масҷид рав. وصلى الله على خير خلقه محمد وآله وأصحابه أجمعين. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.